ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ дар бораи зиёда аз 25 бемориҳое хабар медиҳад, ки ҳангоми тамокукашӣ шадидтар мешаванд, ба монанди бемориҳои дилу рагҳо, шуш, саратон ва ғайра. тибқи маълумоти дигари ин ташкилот, ҳамасола аз тамоку дар ҷаҳон тақрибан 7 миллион нафар вафот мекунанд. зиёда аз 800 000 нафари онҳо, ки тамоку намекашанд, вале аз сабаби дуди он ба ҳалокат мерасанд. бе ягон хеламал ин рақам метавонад то соли 2030 ба 8 миллион нафар расад. ассалому алайкум, бинандаҳои азизу доимии телевизиони вилояти Суғд, манзуратон ҳаст ток-шоуи навбатии табиби оилавии ман. дар студио бо шумо Насими Абдуллозода ва мавзӯе ки мо имрӯз ҳамроҳи табибону мутахассисон матраҳ мекунем, ин тамокукашӣ, беморӣ ё одати бад, зарар ва оқибатҳои он мебошад. аз ин хотир бо мо буданро аз хотир набароред. пеш аз ҳама ба студия мо меҳмононро хайрамақдам мехонем, хушомадед мегӯем ва биёед боз ҳам ба бинандаҳое ки мумкин аст аввалин бор ин мавзӯъро тамошо карда истоданд тавассути Оини Нилгун, барои онҳо умуман тамокукашӣ, таркиби тамокуро ба таври мухтасар маълумот пешниҳод кунем. марҳамат. тамоку чиқа ки мегӯем вобастагӣ ба беморӣ ва сониян ба зарарҳои ҳар гуна зарарҳои организм оварда мерасонад, ки чиқар ки медонем дар таркиби дуди тамоку зиёда аз 4000 моддаҳои химиявии зараровар мавҷуд аст, ки аз инҳо 69 моддаи зарарнок ҳисоб ёфта, инҳо ба бемории сахти саратони шо оварда мерасонад. чиқар ки медонем дар ҳар як пачкаҳои сигарет, дар ҳар як мана мебинем дар телевидениҳо, дар рекламаҳо аҳамият додан дар кор, ва чиқар ки медонем ки дар вақти тамокукашӣ аз ҳисоби зарар овардани чандин қадам мана гуфтем моддаҳои зарарнок, аввалан инҳо инак бошад, ки бо температураи баланд ва сигарот месӯзад, ки инам бо бар ҳар як истеъмоли тамоку ба ажоб ё гармии ҳамун таъсир ба даҳон забон расонда, инам як роҳи нафас, ин бо ғайр аз моддаҳои зарарнок, ин як гармиам ба организм бисёр зарари калон меорад. 1 грамм никотин мегӯянд, агар асб дохил кунем, агар асб вафот мекунад мегӯем, лекин ҳолате ки одамони тамокукаш ино дар назар намегиранд ва бисёртар тамоку истифода мебаранд, ки ин ҳам оҳиста оҳиста ба ҳар гуна бемориҳои вазин оварда мерасонад, ки чиқар ки медонем пеш аз ҳама ин ҳам органҳои вобастагии роҳи нафас аз даҳон сар карда то трахею, шушҳою бронхо сар карда то алвеолаҳое, ки дар он ҷо ҳавои даромадагӣ процессҳо вобаста ба организм кислород ворид мекунад, балки баъди тамокукашӣ кардан ин ҳолатҳо, ин газообменҳо кам шуда истода бисёртар ба ҳар гуна бемориҳои вобастагӣ аз ҳоби зарар овардани дар таркиби тамоку будагӣ ҳар гуна касалҳои вазин оварда мерасонад. дар таркиби тамоку никотин вуҷуд дорад. ин никотин яке аз заҳрҳои тез таъсиркунанда ба инсон, ба организми инсон тез таъсир мекунад ва худи ҳамин никотин инсонро ғулом мекунад. яъне мана дар вақтҳои ҳозира дида истодед, байни ҷавоноҳон сигаркашӣ бисёр шуда истодааст. яке аз пайдошавӣ ва зиёдшавӣ бемориҳои саршуш, роҳи нафас, ки сабабҳои асосияш ин мардум бо солҳои тӯлонӣ бо кашидани сигор машғул мебошанд. агар шумо аҳамият диҳед, одамоне ки сигор мекашанд, рангашон пӯст, кераи чашмашон зард мебошад, аз онҳо бӯи ғалис мебиёд. ҳама вақт сулфа мекунанд, ки аз худашон балғами зиёд ҷудо мекунанд. чӣ бояд кард? барои он ки аз бо як тенденсияи зиёд дар оилаҳо дида мешавад, мо ҳамчун табиби оилавӣ дар хонаҳо дида мебарем, баъзе падарон нисбати фарзандои худ зулм мекунанд. зулм кардан чӣ? дар як хона, он ҷое ки ҳамсарашону фарзандашону ниберашон ҳастанд,
ایستاده سیگار میکشن. چون که نسبت از میکشیدن سیگار نمیکشیدگی آدم بسیارتر تاثیر میرسونه. آدم هایی که پدرشون در خانه سیگار میکشن بعد زیاد از 65-70% فرزندشون با بلاغت رسیدگیشون سیگارت کشی سر میکنن. چون که علاقه ترکیبی نفسی کشیدگی آنها، ترکیبی خونی آنها با همین نیکوتین وابسته شده است. خیلی که دکتر گفتن در ترکیب یک دانه سیگاری، دودی سیگاری زیاده از 4000 ماده های شیمیایی موجود می باشد که از آن 69 تایش این کانسرگنی می باشد. زیان تبک دو نمود می باشد، کانسرگنی و پسیخوگنی. یعنی کانسرگنی آورده رسانیدن به بیماری سرطان. پسیخوگنی باشد این ویران کردن پسیخیک انسان، چون که انسان کیفیتش نسترینش وابسته به خورسندیش به خود همون سیگار وابسته می باشد. آدمانی هستند که در یک روز زیاده از 1 یا 2 پاچکه سیگار میکشند که این به نهایت برای ارگانیسم انسان ضرر آور می باشد. خصوصا دودی سیگار در رگ‌های نفسکشی، رگ‌های خونگرد و دیل و رگ‌های وینوله هایی که هستند لوب پرده های رگ‌های خونگرد را خشک میکنند و میسوزانند که در آینده به بیماری های کسلی های رگ و دیل و کسلی های سرطان گرفتار میشوند. تشکر زیاد. خیلی که گفتید شما طبیبی عالی هستید و تجربه زیاد هم دارید، با آدمان وا میخورید، گفتگوزار میکنید. بگویید که سالهای آخر کدام از این نمودهای بیماری که در نتیجه کشیدن تماکو است شما مشاهده کرده ایستاده اید؟ یکی از کسلی هایی که بسیار سر میشن این التهاب مزمن راه نفس و شش می باشند که آنها بعد گرفتاری بیماری های التهاب شدید ما با تبابت میکنیم از سبب آنها استعمال سیگار بسیار استعمال میکنند و در نتیجه با پورگی تبابت نمییابند. برای پیشگیری آنها ما چندها مصلحت میدیم، لیکن برای از خود از اینها را تبابت کردن یک مصلحت دکتر یا طبیب عائلوی کفایه نمی کند. برای آنکه از این کشیدن سیگار دور شوند خود انسان برای پیش خود مقصد گذارد که از همین چیز باید دور شود. یعنی اینها آدمایی هستند که دوامی 10 سال، 15 سال، 20 سال سیگار میکشند و یا یک باره از این چیز را ترک کردن نمیتونند. سبب این در بدن آنها و خون آنها نیکوتین زیاد جمع شده است. خیلی ما میدانیم نیکوتین این یکی از زهر سوست تاثیر کننده به ارگانیسم انسان می باشد. برای همون اگر خوب میشد وقتی که انسان به پیش خود مقصد میگذارد 1 درجه وای باید از الفتهای بدش دور شود، از دوستانی بدش دور شود. برای چی؟ وقتی که وای پیشه میموند و از سیگار کشی دور میشه لیکن رفیقانش میکشن، البته وای خود همون بوی سیگار وای با مجبور میکند که با دویما از خود عائله بسیار باید دستگیری های کلان شد از طرف فرزندان، از طرف همسران، چون که این دوامی 1 چند سالی دوری دراز از این با سیگار کشی عادت کرده سو از این باید دور شود. لیکن انسان اگر من حاضر شما دیده ایستاده در مغازه ها و در دیگر جاها پوستیشکه ها برونده، یعنی سیگارات هایی که در ترکیبشون نیکوتین ندارن، الکترون سیگارت میگه، همینم یک مقصد معین موقتی عوض کرده میتونه. لیکن اگر انسان اراده قوی داشته باشد از این پاکیزه خلاص میشه.
یعنی از اراده انسان وابسته است برابری طبابت گرفتن. تشکر زیاد و همزمان ما درباره پیشگیری بسیار سخن میکنیم در هر برنامه و البته راهبری مرکزی تشکل طرز حیات سالم امروز مهمان برنامه ما هستم. بگویید که در سمت پیشگیری در همین حالت یعنی از تماکو کشی یا اینکه دست کشیدن تماکو کشی از اهالی چگونه کارها رو به سامان میرسانید؟ برای سالمی جامعه اینچنین برای هر یک شخص سالم بودنش از طرف حکومت جمهوری تاجیکستان یک چند استراتژی ها برنامه ها چون برنامه های دولتی و برنامه های ملی به امضا رسیده است که البته هر یک این برنامه هدفش این برای پیشگیری کردن برای معلومات دادن و اینچنین برای بلند برداشتن سویه دانشی اهالی روانه گشته است. خب یکی از برنامه‌های ملی که برنامه تشکل طرز حیات سالم رو توصیه میکند این برنامه باشد برای بلند برداشتن سویه دانشی اهالی کاربری میکند در بین اهالی از طرف مرکز تشکل طرز حیات سالم یک چند کارهای فهماندهی عیناً اوید به پیشگیری بیماری همین ضرری تماکو کاربری کرده می شود. اصلا گرید اگر خودی هدفی وظیفه برنامه تشکل طرز حیات سالم این از 5 پرینسیپ عبارت می باشد که این یکی از پرینسیپ هاش این گیگین شخصی آب تاب دادنی بدن استعمال درست غذا و یکی از پرینسیپ اساسیش این دست کشیدن از عادت‌های بد می باشد که در این بابت ما بسیار در بین اهالی کارهای فهماندهی میکنیم گذراندن دکان‌های سلامتی سیار حتی گردش خانه به خانه و حتی این مسئله های گفته میگذاریم. البته از طرف واسطه اخبار عامه بسیار این کارهای فهماندهی گذرانیده می شود. مقصد از اون البته بلند برداشتن سویه دانشی اهالی اویدی ضرری تماکو. اگر ما از همین زینه پایان سر کرده همین کار رو به انجام نرسونیم تا رفت انسان چندقدر وی سال خورده می شد که از این عادتهای بد دست کشیدن مشکل می شود. خیلی گفتن در خانه اگر پدر سیگار کش باشد البته تمام عائله از اون یعنی گفتن ممکن استعمال کردگی می شود. دودی سیگار نسبت به سیگار کش دودی سیگار نفس گرفتگی شخص علاقه و هم یک قطوری سیگار کش به داخل می شود. از این میبرد که فرزندای همون عائله اینچنین نبیره های همون عائله از همون اعتبارا از ویا هم تعصب میبیارن هم از ویا علاقه گفتگو ارگانیسمی و ها وابستگی پیدا میکند و از این حالت دست کشیدن مشکل می شود. البته قانون هایی که امروز عمل کننده هستند که اویدی پیشگیری کردن تماکو کشی نسبت اونها بسیار کاربری می شود و من یکی از پرینسیپ این قانون در جاهای جمعیتی نکشیدن سیگار یا که فقط سیگار نه نوسکشی مای پرستی اینها هم یک عادت‌های بد به می درآید که یکی از قسمش این سیگار کشی می باشد. اگر ما تحلیل کرده برایم بسیاری وقت در وقتی برآمدهای خودمو تفسیر میتیم که بگذار از نقطه نظری دختران نه حتی از نقطه نظری خرج خانواده اگر به نظر گیریم یک روز به 2 پاچکه اقلام سیگار میکشد یک شخص. از طرف اقتصادی نظر کنیم اگر حساب کرده برایم و یک سال به خیلی خرجی کلان مبلغی کلان صرف می شود. بگذار می شد که همون خرجایی که برای سیگاری که امروز به ارگانیسم انسان ضرر می آورد همون از همون چیز دست کشند و بگذار برای آبادی عائله‌شان برای یک منفعت بهبودی و اینچنین برای فایده‌ناکی سلامتی خودشون اگر همون خرج را صرف کنند یا که یگان بهبودی برای سلامتی خود اگر استفاده برن البته این چیز خوب میشد. تماکو کشی یا که وابستگی به تماکو کشی در زمان معاصر
ин як вабое ҳаст ки пешгирӣ кардани он хеле дар назди шахсони масъул, дар назди тиб пешгирӣ кардан ё ки аз тамокукашӣ боздоштан як кори хеле мушкил шудааст. агар мо ба таърихи тамокукашӣ назар кунем, дар ҳинди қадим, ҳатто дар китобҳои қадимии чинӣ, дар осорхонаҳое ки имрӯзҳо дар давлатҳои Фаронса ва Белгия осорхонаҳои тамокукашӣ ташкил карда шудааст, дар ҳамон ҷо қайд мешавад ки тамокукашӣ ва вобастагӣ ба тамокукашӣ ин аз замонҳои хеле қадим, яъне аниқтараш аз асрҳои 18-21 пеш аз милод пайдо шудааст. ва истифода бурдани тамоку ва маводҳои растанӣ монанди ба ҳамин тамоку монанд ки аз музофоти табогои Америкаи лотинӣ пайдо шудааст. ин маънои калимаи табак ва дар Аврупо паҳншавии ҳамин табак ё ки кашидани тамоку баъд аз сафари дуюми Христофор Колумб соли 1571 вақте ки дуюм маротиба сафар мекунад, аз ҳамон музофоти табого ҳамчун табак як растании махсусро барои тамоку кашидан ба Аврупо меорад ва як аср пас аллакай дар Фаронса, дар Белгия, дар Испания, дар Англия, дар Бритонияи кабир ин растанӣ аллакай парвариш мешуд. Сабаби тамоман дар дунё паҳн шудани бевоситаи ҳамин тамокукашӣ ва инсонҳо ба ҳамон одат карданашон, ин дар ҳамон замон равшанфикроне пайдо шудагӣ буданд ки онҳо ҳамин истеъмоли тамокуро онҳо қабул сохта буданд. аз нигоҳи динӣ онҳо гуфта буданд ки бале ин як ваи худодод аст ки ба мардум як рӯҳияи болида медиҳад, як дарди ғами онҳоро бартараф мекунад ва дигар суханҳо мегуфтанд ки инро мардум хуш қабул мекарданд. ва вақте ки онҳо истифода мебурданд аз ҳамин, дар ҳақиқат тамокукашӣ ё ки онҳо боз ҳамон маводҳои тамокуро дуд мекарданд ё ки ҷӯшонида буғашро нафас мегирифтанд. вақте ки ҳамин ба одам эҳсосоти кайфият, яъне ки эйфория метиҳад, вақте ки одам аз ғаму ғусса дур мешавад, дар ҳақиқат ин фоидааш будааст гуфта боз даст мезанад ба чӣ? Ба тамокукашӣ. акнун ин мо гуфтем ки ин вабои аср аст. инсоне ки давоми 5-6 сол собиқаи тамокукашӣ дорад, вай бевосита ба бемориҳои саратони шуш, сили шуш, бемории музмини обструктивии бронхо ва дигар бемориҳои роҳи нафас, инчунин бемориҳои системаи дилу рагҳои хунгард ки ин бемориҳо дар дунё ҷои аввалро ишғол мекунанд, ба ҳамин гуна бемориҳо оварда мерасонанд. мо бояд байни мардум, байни аҳолӣ корҳои фаҳмондагиро пурзур намоем, чунки ин ҳолат ҳамчи хеле ки маълима гуфта гузаштанд аз ҷиҳати иқтисодӣ ба камбизоатӣ оварда мерасонад. агар як инсон дар замони муосир дар як рӯз дар 20 сомон ба маблағи 20 сомон сигарет кашад, дар як сол 7300 сомон харҷ мешавад. дуди сигор, ҳамоне ки сигор мекашад, ҳамоне ки дар назди сигоркаш менишинад, дуди сигор ба инсонҳои атроф хеле зарари ҷиддӣ дорад. масалан оксиди карбон дорад дуди сигор, ё ки бенспирин гуфтагии моддаи химиявӣ дорад, худи никотин. инҳо таъсироти манфии худро ба ҳамон луопардаҳо, ба девораи рагҳои хунгард, ба нейронҳои системаи асаб мерасонанд. сабаби одаткунии асосии мардум ин дар системаи асаби мо никотин ҳиссиёт кунанда ва ҳастанд, рецепторҳо ҳастанд. Никотин чувствительный мегӯем, никотин ҳиссиёт кунанда рецепторҳо ҳастанд ки вайҳо вақте ки инсон ҳамонҳоро қабул мекунад, ҳамин моддаҳоро,
як маротиба ду маротиба ки қабул кардан гирифт вай ба одаткунӣ оварда мерасонад. Дар замони мо давлатҳое ҳастанд ки онҳо бениҳоят сахтгир ҳастанд оиди истифодаи тамоку. Масалан Миср дар замони мо ҳамин давлати Миср ҳамагӣ 5% тамокукашӣ дар Миср дида мешавад халос. Дар Ҳиндустон, дар Муғулистон, дар Россия, дар Хитой зиёда аз 65 ё 75% аҳолӣ ҳам занҳо ва ҳам мардҳо сигор мекашанд. Зарари дигари сигор, инсонҳое ки дарозмуддат сигор мекашанд, онҳо дар мобайни солҳои 60 ё 70 вафот мекунанд, мефафтанд. Шумо гуфта гузаштед ки дар як сол қариб 7 ё 8 миллион одам аз зарари тамоку ё аз тамокукашӣ мефафтанд. Агар мо ҳамина вай кара барем, қариб дар 6 сония як одам аз вай мемирад. Бале, ба ҳисоби меона. Зарари дуюмаш ҷомеаи солим аз байн мерад. Кӯдаконе ки ҳоли онҳо ба балоғат нарасида ҳастанду дар гирди инсонҳои тамокукаш зиндагӣ мекунанд, дар муҳити ҳамонҳо зиндагӣ мекунанд, вайҳо дуруст ба воя намерасанд. Аллакай онҳо чӣ хеле ки муаллим гуфта гузаштанд, аллакай вайҳо бам як хумор мегӯем, як ҳамин ҳолате мешавад ки онҳо талаб мекунад организмшон ки биё моям ҳамин истифода барем, чунки онҳо дар ҳамон муҳит ҳастанд. Барои ҳамин пешгирии ин гуна омилҳо аз ҳама дар замони муосир як кори муҳим мебошад. Ташаккури зиёд. Тамокукашӣ ин худаш як аввал одат, баъд беморӣ ҳисоб карда мешавад. ҳамин чӣ ки медонам дар практикаи худам бисёр вақт ин хел бемориҳо вақте ки аллакай баъд аз чандин соли тӯлонӣ истеъмоли тамоку беморӣ вазнин шуда баъд муроҷиат мекунанд. Лекин агар пеш гирифта истода, агар диданд ки мисол ягон моҳ, як моҳ, ду моҳ агар истеъмол карда бошанд, саҳаро мехезанд ки агар сулфоҳо ҳаст, балғам ҷудо мешавад, чӣ хеле ки муаллим гуфтанд ки агар чӣ хеле ки пештар омада ба табибон муроҷиат кунанд, агар ҳам камхарҷу ҳам як фоида барои ҳамун сигареткаш муолиҷа нақс таъсир мекунад. Лекин ки афсӯс ки бисёри беморон баъди муолиҷа баъди суҳбатҳои фаҳмондагӣ ба ҳамун корҳои пештара даст мезананд ки ин оқибат оҳиста оҳиста рафта мехелак як ҳолото мешавад ки ҳам муолиҷа душвор мешавад, ҳам бисёр харҷи доруҳои қиматбаҳоро зарур аст барои он ки аз ҳолат баровардан ба афсӯс ки бисёри беморон ки гирифтори ин каселаҳои вазн то каселаҳои саратон мегӯем, мана бронхитҳои мирин курлишик мегӯем, бронхитҳо ода месанд то бронхали астма нафасашон намегирад, мебиёд ки мехелан нафасам гирифта, сигарет мекашед, мегӯяд сигарет мекашед, сигареттон партоид, муолиҷа гирифт нақшид, мегӯяд ки бисёрашон гапа гӯш намекунанд. Ва баъд ман бисёр аз фурсат истифода бурда чӣ хеле ки медонем, аввал гапокор аз оила сар мешавад. Мегӯем ки агар ҳар як оила, ҳар як падар модар дар оилаи худаш як намуна шуда, ҳар бегоҳ фарзандҳои ҷамъ карда истода пешсари дастархони бегоҳи рӯзӣ, мана имрӯз як барнома дидем дар бораи табоку буд, чӣ хел таъссурот додам, чӣ хеле мефаҳмидам, гуфта агар суҳбатҳои фарзанди худашон ки кунанд, як фаҳманд ки фарзандашон бо чӣ кор машғуланд, фарзандашон рафтарашон чӣ хел, агар аҳамияти калом медода бошанд, агар барои ман чӣ хел гуфтем ки маблағам гуфтем, маблағҳое ки барои мактаб метиҳанд, диҳанд ки ҳамун як самти дар кори зарури рафтосим ё дигар рафтме. Агар бисёртар падару модар эътибор диҳанд ки фарзандашон бегоҳ дар куҷо мегардад, дар куҷо иштухез мекунад, агар бисёртар агар ҳамаҳо падар модар агар дар оила худашон бошад ки гуфтам намуна шуда агар назорат кунанд, агар бисёр корҳои нағз барои як оварда мерасонад. Баъд ин мактабам мисол моям чандин бор мактабам баромад кардем, ҳамиҳо аҳамият дода, агар падар модар бошанд бисёр нағз мешуд. На танҳо табибои ман чӣ хел терапевтҳо, нейропатологҳо, кардиологҳо кор мекунанд, агар дар ҳамин сан бо агар психологҳоям кор мекарданд, ман чӣ хел ки муаллим гуфтанд ки
ки ҳам консерватив заҳролучавӣ ва ҳам психология барои психолог вакилад ки ҳамун як дар майни сар як точки як нуқтаи майде пайдо мешавад ки чиқар ки доктор гуфтан рецепторҳо ҳамун рецепторҳо ҳамин таъсир кардан дар кор ҳамун мафҳуми майни сар ҳамун сигора гирифта паратофтан ки ҳамун бисёр ҳамун точка ҳамун ҳар боре гӯяд ки мисол вақте вай шуд сигареткашӣ шуд ё ягон чи боҳона ки дисод рафта як сигарет мекушам мегӯдем баъд бо ҳамин ба ҳамон як одат ва баъд оянда бархе касалҳои вазнин дучор мешаванд ки инҳо оқибаташ ба фавт овтир мерасонад. ташаккури зиёд. Аслан бигӯед ки муҳлати муолиҷа чанд вақт дар бар мегирад ва шумо муроҷиат мекунед ё ки аллакай чӣ хеле гуфтед дар ҳолатҳои вазнин аллакай ё ки нафароне ҳастанд ки меоянд ки мехоҳанд аз ҳамин одат раҳоӣ ёбанд ба шумо муроҷиат ба бисёртар муҳлати табобат чиқдр ки медонед бисёр бемориҳо беморон ки гирифтори ин ё он бемориҳои асоби тамокушӣ ба мо муроҷиат мекунанд ки аллакай ба ҳар гуна осложнениҳо ба ҳар гуна зарурши касалҳои вазнин дучор мешаванд ба мо муроҷиат мекунанд якин ба баъзеҳо падар модарашон гирифта ба мо муроҷиат мекунанд мо бо онҳо суҳбатҳои фаҳмонда истода ба падар модарашон як маслиҳат ва оянда чӣ кор бояд кард маслиҳат медиҳем. Бисёртар инҳо чиқдр ки медонам ба табибони оилавӣ ё табибони терапевто дарунӣ бисёртар инҳо муроҷиат мекунанд. ба мушоҳидаи шумо аслан шахсони тамокукаш дар шаҳрҳо бисёртар қарор доранд ё ки дар ноҳияву деҳотҳо? вақте ки гап сари тамоку ё тамокукашӣ меравад вобаста ба аҳолӣ ин чиз ба инобат гирифта мешавад. агар мо деҳаҳоро ҳисоб карда барем дар деҳаҳо аҳолӣ кам аст ва ин албатта камтар вомехӯрад ва бисёри ана ҳамон мағозаҳои деҳаҳоям ҳастанд ё ки нуқтаҳои савдое ки дар деҳаҳо ҳастанд ба фурӯш баровардани маводҳои тамоку худдорӣ мекунанд. аз ин лиҳоз дар деҳаҳо нисбат ба шаҳр камтар вомехӯрад ё ки гӯем ки дар байни ҷавонон ин ҳозир дар замони ҳозир хеле паҳн шудагиаст. тамокукашӣ ё сигоркашӣ хеле паҳн шудааст. ҳатто мактаббачаҳо ҳоло аз падару модар пинҳон аз акаву хоҳар пинҳон сигор мекашанд ё ки донишҷӯёне ки ҳастанд ки онҳо берун аз саҳни донишгоҳ баромада аллакай мебинед ки дар даст сигор кашида истоданд дар як нуқта ҷамъ шуда истоданд ва сигор кашида истоданд. вобаста ба анамин ҷойгиршавии аҳолӣ нисбат ба деҳаҳо дар шаҳр бисёртар. баъд боз як чизи дигарро гуфта гузарам ки дар шаҳр занҳо ҳам низ вомехӯранд ки онҳо чӣ мекунанд ба истеъмоли тамоку дар замони ҳозир хеле зиёд гаштанд. чӣ хеле ки дар болоям гуфта гузаштем дар мобайни ҷавондухтарон занонам ин ҳолатҳо бисёр шудагӣ чӣ хеле ки гуфтем вақте ки зан боз ба ин кор машғул мешавадаги ин медонед ки ба организмҳои занона таъсир оварда оянда ба насле ки вай ба дунё меорад аллакай таъсири зиён мерасонад ва кӯдак чӣ хеле ки медонам ки баъд аз плацента барои кӯдакашам никотину ҳамун чӣ хеле ки гуфтем чандин ҳазор заҳролудшавии организмҳо бо плацента ба модар аз модар кӯдак мерад ва кӯдак аллакай вақти таволлуд кардан агар вафот накунад баъд аз таволлуд кардан баъд аз як чанд вақтҳо мумкин ба ҳалокат оварда расонад ки ҳамин қадар азобу машаққати модар ки хост ки як ба дунё фарзанди солим ба дунё омад афсӯс ки айсоби тамокукашӣ ин ҳолатҳо оварда мерасонад. бигӯед ки дар шумо масалан муроҷиат мекунанд падару модарон ки масалан ҳамин фарзанди мо ки ҳоло ноболиғ аст мумкин аст 14 15 16 сол аст ва аз шумо бисёр ҳам хоҳиш мекунем чӣ кунем ки мо бояд ки аз ҳамин одати баъд ӯро раҳоӣ кунем чунки онҳо мегӯянд ки моро фарзандони мо гӯш намекунанд. як ҳолати марҳилаи ҳар як инсон ҳаст ки даври гузариш мегӯем пирихатнои возраст аслан бисёри наврасон дар ҳамин ҳолат ки дар ҳамин маврид ба падару модарон хешон пайванд онқадар хуб гӯш мекунанд. чӣ хеле мо медонем аз падари солим модари солим фарзанди солим ба дунё меояд. ҷамоаи солим ҳамон вақт мешавад ки оила солим бошад. агар падар модар аз фарзанди худ бохабар бошанд дар мактабҳои миёна омӯзгорон бохабар бошанд табибони оилавӣ дар минтақаҳои худ
бо гуфтуни шудидҳо бо аминои маҳалла вохӯриҳои бисёр гузарон аллакай як гала пешравӣ нисбати ҳамин тамокукашӣ пешгирӣ мешавад. дар худи ҳамон сигарҳои электрон ё ин ки пустишка агар гӯем ки никотин надошта бошад ҳам дар таркиби он дуди ғалис ва металлҳои бадтарине ки ба организми инсон таъсир мекунад ҳастанд. хуб мешуд бо пуррагӣ аз инҳо дур шошанд. агар инсон ба пеши худ мақсад гузорад ин аз ин чиз дур шудан ҳама метавонад мақсад. лекин одамҳое ки давоми 5 сол 10 сол 15 20 сол куштан якбора аз ин чиз дур шуда наметавонад. марҳила ба марҳила давоми сол агар дар як рӯз як пачка 20 дона кашанд, баъди як ҳафта 18 дона, баъзи дуюм ҳафта 16 дона, баъзи сеюм ҳафта 14 дона, ана ҳамин хел кара пахтофта нишон мекунад. ба ҳар ҳол чӣ хеле гуфтан иродаи қавӣ лозим аст. аз ҷиҳати рӯҳӣ равониам ба фикрам ба ин чиз хеле бояд ки мо аҳамияти ҷиддӣ диҳем. бинобар ҳамин ба фикрам маркази шумо бештар ба ҳамин самт диққати хешро медиҳад. хеле ки духтур гуфтанд, ҳам духтурони тибби оилавӣ ҳам маркази ташаккули тарзиҳои солим барои ҳамин иҷроиши ҳамин барнома бисёр корҳоро ба анҷом мерасонем. лекин дар байни аҳолӣ як чиз ба назар мерасад ки ҳатто ман як мисол мебиёрам, ҳамин худи сигор, қуттии сигорро агар ба назар гирем, ҳатто ҳамун сигора дар қуттиш нависта шудааст курение вреден для здоровья. ҳатто амуна хонда истода ҳар як шахсе ки сигоркаш ҳаст ҳамун чизро ба худ дуруст қабул намекунад. имрӯз ман ба мардум муроҷиат карданам, имрӯз духтури тибби оилавӣ ба шумор ҳастанд, ташвиқотчиҳо инчунин ҳастанд ки кам ҳастанд. сигоркашро ба назар гиред ё ки шумораи аҳолиро ба назар гиред, ино бисёранд. мо ҳар як шахс ки индивидуалӣ кор карда наметавонем. мо фақат аз тарафи оинаи нилгун инчунин амин воситаҳои ахбори оммая ва интихобан духтурои истифода мебарем. мо мегӯем ки ташвиқот кунед ё ки ташвиқотро мебарем, лекин имрӯз дар байни аҳолӣ тасмим гирифтан барои саломатии худ ин вазифаи асосии ҳар як инсон мебошад ки ҳатто ҳамун пешниҳодҳои духтурро инчунин гуфтугузорҳоя яъни ҳамин варақаҳои иттилоотии хонда истода аз ҳамин як тасмими худро намегиранд, яъни тағйироти рафтори худро риоя намекунанд. ин тағйир додани рафтори ҳар як шахс метавонад аллакай як қадам ба пеш ва пеш бурдани солими ҷомеа мебошад. агар имрӯз тағйир наёбад рафтор, мутахассис сухан гуфтан гирад, лекин бо кирду кор якхела рафта давом додан гирад, аз ин ягон натиҷа наметиҳад. кори ҳам табибон ҳам мутахассисон вақте ки духтур муроҷиат мекунад, мо масалан тавсия метем аз ҳамин табақаи аҳолӣ ки имрӯз бояд тасмим гиранд барои саломатии худ, ин барои ояндаи ҷомеаи худашон муҳим мебошад. ташаккури зиёд. акнун биёед ба қисмати ниҳоӣ мегузарем. бахши доимӣ дорем ки маслиҳату пешниҳодҳои табибону мутахассисон аст. худ тасмим гирад ки вай аз ҳамин одати бад даст мекашад. ин якум ҳолат. дуюм ҳолат, ҳар як шахс хеле ки ман номбар карда гузаштам, иқтисодии худашро ба назар гирад. агар мо ҳамун маблағе ки сигор ба сарф мекунем, ҳамуна мо ба як назари дигар хониши кӯдакони худ, инчунин як хӯрду хӯроки дурусти истеъмоли як витаминҳо, як меваҷотҳо ва бисёртар сарф кунем ки имрӯз организми инсон аз ин чиз мустаҳкам мешавад. ин чизҳо бояд тасмим гирад ва албатта барои даст кашидан аз ин одат метавонад шахс ба назди худ як мақсад гузорад ки масалан дар ҳолате ки аз тарафи табибон гуфтосиянд марҳила ба марҳила шумораша кам кунад.
ин ҳам як намуди роҳи дасткашӣ аст. Лекин ҳар як шахс як иродаи худро истифода бурда аз ҳамин қатъиян даст кашиданаш мумкин аст. Ин чизро дар назди худ як мақсад карда гузоштан мумкин аст. ғайр аз вай аз гурӯҳҳое ки имрӯз якҷоя ҳастану ва ё таъсиррасон ҳастанд, аз ҳамон гурӯҳҳо худро камтар канор гиранд ва аз вай гурӯҳҳо камтар дур бошанд. ин ҳолатҳо метавонад ба вайҳо даст кашидан аз одатҳои бадба як кӯмаки худро расонад. олими испанӣ Жан Нико ки дар бораи никотин хеле бисёр маърузаҳо кардааст ва худи калимаи никотин ҳам аз номи ҳамин олим пайдо шудааст. мегӯяд ки агар мо хоҳем ки аз вобастагӣ ба никотин, вобастагӣ ба тамокукашӣ як инсонро боздорем, беҳтарин ҳолате ки мо ҳамин корро ба вай карда метавонем, ин якум маслиҳати хуб додан. яъне ки маслиҳате ки шумо метиҳед, бояд ҳамин гуна шумо сухан кунед ки ҳамон одаме ки шумо аз ҳамин роҳи баъд ӯро гардонида ҳастед ва ҳамин суханҳои шуморо дарк карда тавонад. мисол ҳозир ба мо муроҷиат мекунанд ёру рафиқон, шиносон ё ки дигар вайҳо муроҷиат мекунанд ки духтур ҳамин чӣ гуна партоем. мехоҳем, аммо намешавад. дар ин маврид тибби муосир инро ҳам фикр карда баромадагӣ ҳаст. роҳҳои халосӣ аз никотин, роҳҳои халосӣ аз вобастагӣ ба маводҳои никотин, маводҳои истеҳсол карда бароварданд ки онҳо ивазкунандаи ҳамин маводҳои никотинӣ ҳастанд. масалан табекс ё либекс. инҳо ду маводи навтарине ки дар замони муосир ҳамчун ивазкунандаи маводҳои никотин истифода мешавад, метавонанд ки ҳамон инсонҳое ки ё ки бемороне ки мехоҳанд ки аз вобастагии аз тамокукашӣ халос ёбанд, метавонанд ки вақте ки хумори ҳамин сигаркашӣ гирифт, аз ҳамин мавод як дона истифода баранд. ва ин метавонад ки оҳиста аз вобастагии тамокукашӣ инсонро берун созад. ҳамун пашкишигар як назар гирифта бинану хонанд ва бинанд ки чӣ хеле дар онҷо ман медонам расмҳои шушҳои кашидагӣ ки ба ҳар гуна касалиҳо дучор шуда як ҳолати вазн оварда рост ба аҳамиятиам ва бисёртар дар оиле чӣ хеле гуфтем оиле фарзандои худашон ба ҳам духтар ҳам писаро ва дар ин бобат суҳбатҳои бисёр кунанд. дар мактабҳо муаллимаҳо бо мактабачо дар ин мавзӯъ бисёртар баромадҳо кунанд. баъди ин барномаи мо як хулоса биёнадгару агар сигарет кушад як чамчаш даст кушадагар мо медонем ки ҳамин вақта мо бекор истифода набурдем, як касб фоида мо расид, баҳра барид ва агар пеши роҳи гирифта шуда тезтар агар донанд ки фарзандашон ба ин корро бошад, бо мутахассисон пештар омада истода пеши ҳамин роҳҳо гиранд, бо бисёртар назм мешавад. одамоне ки бисёр сигор истеъмол мекунанд барои саломатишон, барои организми худашон зулм мекунанд. ягона органе ки дар инсон ҳаст тез барқарор шаванда ин шуш аст. одамоне ки сигор мекашанд ва одамоне ки сигор намекашанд куллан аз якдигар фарқ мекунанд. одамони сигоркаш пӯспардаи рӯшон зард, склераи чашмашон зард, нохунашон зард, ҳама вақт таби онҳо хира ва дар кор новобаста аз кадам касб набошанд, яъне пессимист мегӯянд дар кори ҳамин рӯзро то охир намерасонанд, чунки бисёр вақти корро бо сигоркашӣ мегузаранд. чӣ хеле ки инҷо гуфтанд тарки сигаркашӣ осон нест, вале пеш аз ҳама ҳар як инсон бояд назди худ мақсади амиқ гузорад ва иродаи қавӣ дошта бошад ки новобаста аз ҳар вазъи зиндагӣ ба ин роҳ то охир меравад. бинандагони гиромӣ, ин буд токшои навбатии табиби оилавии ман дар телевизиони вилояти суд ва бо шумо будам Насими Абдуллозода. саломатии хеш ва наздиконатонро доимо эҳтиёт кунед. барои таҳияи барнома ба маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим дар вилояти суд ташаккури зиёд ирсол медорем. ҳамеша тансияту хонобод бошед. то боздид.